Хуб, дуруст аст ки шумо дар шаҳри Душанбе дукони тиллофурӯшӣ доред? Не, дурӯғе, додаром, ҳеҷ надорам. Ин дурӯғе. Аз номи мо ҳар чӣ мегӯянд, додаром. Вале як кас аз тарафи Ромит омадааст, мегӯяд онҷо як рамаи калон дидем, гуфтанд рамаи Ҳоҷи Мирзо. Ба Худо надорам, ман на дукон дорам, на рама дорам, на хона дорам, на зан дорам. Занам ҳам як зан дорем. Ҳоло ҳам овоза шаҳрро гирифтааст ки Ҳоҷи Мирзо як духтари 16 соларо гирифтааст. Мара 16 солашам додам, додаро, 18 солашам доданд, хонаш қатъи ҳам доданд. Вале мо, бародарои азиз, як чиза пеши чашм овардем ки каме дар ҳамин дарси мо, таҳсили мо, даъвати мо каме пеши роҳи моро мегирад. Ба ҳамин хотир мо ҳамаро рад кардем. Ва илло пур буд, додарои азиз. Даҳҳо одам қасам ба номи Худо моро чӣ чизҳое пешниҳод карданд, вале мо радшон кардем. Лекин надорем ҳеҷ шумо. Хуб, ассалому алайкум, домлаи азиз. Аммо баъзе чизҳое ки ман қаблан гуфта будам, бародаро, ҳаминҳоро шумо ба ёдтон гиред. Дар бисёри ҷойҳо аз номи мо ҳар хел чизҳо мегӯянд, аз номи мо бисёр истифода мебаранд. Вале аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, касе аз номи ман пеш шумо ба чӣ хизмате меояд, хоҳиш ки ман огоҳ бошам. Дар бисёре аз ҷойҳо бародаро рафтан аз номи мо гап мезананд ки моро фалонӣ равон кардагӣ аст, чун хоҳиш кардан дигар дигар. Вале касе ки агар чизе ки пеши шумо касе аз номи мо меорад, шумо моро бубинед, як бор бо мо маслиҳат кунед. Ман ин хел одат надорам ки як каса пеши як кас равон кунам, гӯям бира аз номи ман гап зан. Ман ҳамин чиза худам дар эбам намебинам ва муносиби ҳамиам надорам. Ман худам ки лозим шуд, худам мерам ба пеши касе набошад. Ассалому алайкум, акай домло. Шумо дар як мавъизатон гуфтед ки ҳазрати Алӣ разияллоҳу анҳу арақ нӯшиданд ва сураҳоро ғалат хонданд ва гуфтед ки дар зери тафсири сураи Кофирун ин хабар омадааст. Мо ҳамаи тафсирҳоро дидем, нест. Таҳқиқ кунед, баъд гӯед. Ин таъна дар рости ҳазрати Алӣ мебошад. Бародари азиз ва гиромӣ, як кор аст ки ман ҳар чизеро ки мегӯям, ман ба таҳқиқ мегӯям. Ман бе таҳқиқ гап намезанам. Ман хеле таҳқиқ мекунам, мебинам, ҳатто боз мепурсам. Баъди дидан бо мепурсам, то ки ин мардум аст, ин минбар аст, ин сабт мешавад ва ҳар чизе ки ман мегӯям аз ин забони ман мебарояд. Кироман котибин инҳоро китобат мекунад. Мо ҳатто тарафҳои оншам назар мекунем ки кане аз ҳамин гапи ман ягон бӯи фитнаву ихтилоф нахезад, таго ягон зарару зиёнҳое дар байни ин ҷомеаи исломӣ пайдо нашавад. Баъдан ман он чизе ки баён бошад ва хабараш бошад таҳқиқ карда ман ба гӯши шумо мерасонам. Вале ин додари мактубаш бисёр дароз буд, бисёр мактуби дарозе буд, хеле гуфтаниҳои зиёд доштааст. Вале ки ин қадар ман хулоса баровардам ки ин додари мо ҳасад дорад. Аз хонде ки 2 варақ буд, ман ҳамон 4-5 калимаша дар болои варақ овардам аз забони худи ҳаму, дигарша наовардам. Вале ин бародари мо касе будааст ки ҳасад дорад, бадбинӣ дорад. Вале ин қадар ман барои шумо мегӯям ки шумо ҳасад наварзен, додаро, кина наварзен. Иззат аз назди Худо ҳаст, хорӣ аз назди Худо ҳаст, додан аз назди Парвардигор аст, гирифтан аз назди Парвардигор аст. تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. همش نزد پروردگار است دادرای عزیز و برادرای خیلی مهربان. ولی شما تفسیر را ندیدین. من همین باوری دارم که تو تفسیر خوانده نمیتونی. اگر تو تفسیر میخواندی و تمام تفسیر میدیدی، این گونه بیان ها رو در بالای ورق تو روا نمیدیدی. Тура ман гӯем агар садқаи ҳамон тафсиро кунам, ҳатто ман дар ҳаққи ту кам гуфтам, зеро он ҷумлаҳои ту гуфтай, он хеле лоиқи гуфтан набуд. Мо як бародари мусулмони шумо ҳастем. Мо як бародари мусулмони шумо ҳастем. Вале ту агар ман сураи кофирун гуфта бошам, иштибоҳ кардам. Вале агар ту ин қадар бо илму бо савод мешудӣ, ту сураи Нисо ояти 43 ра тамошо мекардӣ, дар зери ояте ки я айюҳаллазина аману ла тақрабу ссалот ва антум сукаро. Агар зери ин оята нигоҳ мекардӣ, дар зери ин оят агар ту Али дӯстдор бошӣ, ту ки Али дӯстдорам нестӣ, Алиро ман дӯст медорам, ки ман 4 ҷумъа дар бораи фазилати ҳазрати Али суҳбат кардам. Ман Алиро дӯст медорам. Вале сураи Нисо ояти 43, ҳамин ояте ки ман хондам, зери ҳаминро нигоҳ кун, худи ҳазрати Али мегӯяд ки ман дар хонаи ҳазрати Абдурраҳмон ибни Авф меҳмон шудам ва дар он ҷо дастархон омода шуда буд. Болои дастархон шаробҳо буд. Мо ҳамроҳи Абдурраҳмон ибни Авф шароба нӯшидем, ончунон нӯшидем ки маст шудем, зеро шароб то ӯ ине ки ҳазрати Алӣ ва Абдурраҳмону дигар саҳобо менӯшиданд, то ӯ замон ҳукми ҳаромиш наомада буд. Шумо бефаҳмен охир, шумо беақлед, шумо андеша надоред. Шумо, ман намедонам, дар рости шумо ман сухани қабеҳу сахт наметавонам гуфтам ва забонам намегардад. Вале то он замон аксари асҳоби паёмбар шароба менӯшиданд, зеро ҳаромиш ҳукмаш наомада буд. Ин ба дуои ҳазрати Умар разияллоҳу анҳу яке сатр, яке ҳаром шудани арақ ба дуои ҳазрати Умар омадагист. Ҳазрати Али мегӯяд хуб нӯшиде, боз мегӯмуд ҳазрати Али арақа нӯшиданд. Бефаҳм бо ҳамроҳи Абдурраҳмон ибни Авф. Ту тафсири ибни Касира нигоҳ кун, тафсире ки имрӯз олама фаро гирифтааст, тамоми олам ба ин тафсир рӯй дорад. Нӯшиданд, маст шуданд ва дар намоз рост шуданд. Ба баъзе қавлҳо худи Али пеш даромад, ба баъзе қавлҳо фалонеро мегӯяд мо пеш даровардем. Вай сураи кофирун хонд. Шояд ту дар ҳамин ҷо иштибоҳ карда бошӣ. Ман дар зери таҳлили сураи кофирун шояд нагуфта бошам, вале гуфтам ки вай сураи кофирун хонд. Чӣ хел хонд? Қул я айюҳал кафирун. Бубинед, дар давомаш чӣ меяд? Ла аъбуду мо таъбудун. Ман ибодат намекунам онеро ки шумо ибодат мекунед. Ҳавола ба сӯи мушрикост. Яъне мо худоро ибодат мекунем, на мисли шумо буту дарахтҳоро. Вале инҳо чӣ гуфтанд вақте маст буданд? Қул я айюҳал кафирун ма аъбуду ма таъбудун. Бубинед, агар ҳамчунон ҳозир гӯӣ, ин куфр аст бародари азиз. Ма аъбуду ма таъбудун, наҳну наъбуду ма наъбудун. Ин тамоман сураҳо ғалат хонда шуд, зеро онҳо маст буданд. Баъдан Парвардигор ояти таҳрими хамра равон кард, эълон кард иннама алхамр валмайсир валансоб валазлом риҷсу мин амали шайтон фаҷтанибуҳу лааллакум туфлиҳун. Баъдан Парвардигор ин ҳукмша равон кард. Ҳаром шудани арақ 4 марҳала дорад. 4 марҳала. Якум оят, дуюм оят, сеюм оятҳое ки омад қонеъ нашуданд, пурра далолат ба манъ шудан надошт. Вале боз ҳазрати Умар хоҳиш карданд, Парвардигорро гуфтанд чунон ояте равон кун ки куллан мамнӯъ бошад. Баъдан ҳамин оят омад: арақ қиморбозӣ додари азиз, ҳоло имрӯз латобозӣ дорем, имрӯз қиморбозӣ дорем, имрӯз игровой автомат дорем. Ин пулҳотон ҳар як тангаш дар пеши худо дар ҷавоб мегин. Ин мардума ҳамаро фасод кардем, ин мардума банкрот кардем, ин мардума дарбадар кардем, ин мардума қарздор кардем. Шумо дар ӯ сабаб доред. Ин роҳи даромад чор тангаи ҳаром ки аз ҳамин ҷо меояд, о миёна бубанд, роҳи ҳалол да кор кун. Ҳамин одамое ки игровой автомат надоранд, лато надоранд, қимор надоранд, мурдан аз гӯш нагиранд. Ҳаминон соҳиби хонанд, соҳиби мошинанд, соҳиби зананд, ба ҳама чиз расиданд. Афсӯс ки ту ақидаи ризқ аз ҷониби худо ҳаст, ту ҳама ақидаро надорӣ. Баъдан бародари азиз, худованд ҳамин хамру қимору бутпарастию фолбиниро палид гуфт ва амалҳои шайтонӣ гуфт. Дурӣ ҷӯед аз инҳо гуфт, наҷот аз пешгоҳи парвардигор биёбед. Ина боз гуфтам, бира ки ин дафъа боз сураи Нисо ояти 43 таҳқиқ кун. Кани бин ҳамин то чӣ андоза ҳақиқат дорад. Вале хоҳишам ҳамин аз додари азиз ки ман ку шуморо мебахшам. Дирӯз як бародарам дасти маро қапид. Акун ноҳияша намегӯм ба хотире ки бод дар рости бародаро сахт нарасанд. Мавъизаро буд кардем, даст ма берун дар қапиду гуфт: ҳоҷӣ маро бубахшид, то ҳамин рӯза ман тура дашном мекардам. Ма бахшидам, аз мои чӣ гапе надорад. Хеле дашном кунанда мо пул дорем. Худоро шукр ки шумо моро дашном мекунед, худоро шукр ки шумо моро ғайбат мекунед. Ман села села қоб қоби савоби шуморо гирифтаестам, шумо дарак надоред. Худоро шукр. Шумо гуфтаам бигиред. Ба хотири сухани худо, ба хотири ҳақ баён кардан ҳар чӣ мегӯем гуфтаам бигиред. Иншоалло инҷа ғалабаи мо аст, инҷа иншоалло бурди мо аст. Фирефта нашед додарои азиз. Барои ҳамин мо ин бародарам бахшидем барои ин суханҳои дуруште ки дар рӯи коғаз овардааст. Вале аз ту хоҳиш мекунам ки агар як коғази дигар бинавис, ҳузурхоҳита бикун ки то инсон инсона набахшад, худо ӯро намебахшад. Ва ҳамин оята таҳқиқ кун, кани ман аз куҷо гуфтам, оё ҳақиқат дорад ё надорад. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳ дорад додарои азизу. Ҳамеша худованд бедарду беғам нигаҳтон дорад. Худованд тансиҳату сарбаланд бошед. Худованд ин ҷумъаро аз ҳамаи шумо қабул бигардонад. Худованд хоҳарои моро иффату тозагиву эҳтироми шавҳара насибу рӯзӣ бигардонад. Ва ҳарчи дар дили мо бандагонаш аст, худои меҳрубон бо фазлу карамат бароварда бигардонӣ. Раббана ла тузиғ қулубана баъда из ҳадайтана ва ҳаб лана мин ладунка раҳма иннака антал ваҳҳоб.